ассалому алайкум бародаро ва тамошобинои азиз, хуш омадед ба дарси панҷум аз курси асосҳои веб дизайн, яъне асосҳои веб барномасозӣ. хуб, дар ин дарс мо меомӯзем чӣ тавр css чист ва чӣ тавр бо css кор кардан мумкин ҳаст. хуб, css дар умум як забонест ки намуди зоҳирии вебсайта идора мекунад, яъне мо бо HTML каркаси сайта сохтем ва бо CSS метавонем онро рангубор кунем, ҳуруфаш калон кунем, фонт сайз мегӯн, шрифтоша дигар кунем, рангоша дигар кунем, ё ин ки ба элементҳо намуди дилхоҳа бахшем ё ки аниматсияҳо илова кунем. Ҳамаи ҳамин корҳоро мо метавонем бо файли, яъне забони гиперматнии CSS илова кунем. хуб, барои хотири ин файл қатъи кор кардан, яъне дар сайт CSS истифода бурдан, мо ворид мешавем ба дохили папкаи худ. хуб, як дақиқа. асосҳои веб барномасозӣ. хуб, дарси панҷума месозем. бинем ман копировать кардам онам. Копировать вставид. Ина менависам ман дарси 5. lesson 5. хуб, нигоҳ кунед. дар ин ҷо мо месозем як адади дигар папка барои сохранид кардани файлҳои CSS. Создад. хуб, папку номгузориш мекунем CSS ва дар дохили ин папка месозем як адади дигар файл бо формати текстовой документ. Менависем style нуқта CSS текст. нигоҳ кунед, ман ҳозир агар ҳам нуқта CSS монам кор мекунад 100%, яъне файли CSS ҳама месозам, лекин дар бисёри компютерҳо ҳамин пас аз мисол формати файл нависта шудагӣ нест, мисол нуқта CSS нест. аз ҳамин сабаб мен авдалид мекунам ва бо ёрии редактори Visual Studio Code месозам ҳамин чира, то барои он ки шуморам фаҳмо шавад, барои шумо низ. хуб, мекушам ман Visual Studio Code барои фаҳмо шудани шумо низ ҳамин кора мекунем. ё ин ки нигоҳ кунед, дарси барномасозӣ, мисол дарси 5 мекушоем. Открыть с помощью web Visual Studio Code. ман дарси 5 кушода шуд. ин индекс. хуб, корҳое ки дар дарси 4 карда будем. хуб, ин элементҳоро удалид намекунем, айни ҳол барои мо дар кор мешаванд. мо кор мекунем бо ҳамин элементҳо. менависем дарси 5. хуб, ва месозем як адади дигар дар дохили папкаи CSS, як адади дигар файл месозем ва номгузориш мекунем style нуқта CSS. ҳатман нуқта CSS монем ки монед ки чуваки нуқта CSS ин формати файли CSS мефаҳмад. агар мо нуқта CSS намонем, яъне компютер намефаҳмад ки ин файл ба кадом забон тааллуқ дорад. хуб, интера пахш мекунем ва файл кушода мешавад. дигар ин банд барои мо дар кор нест. хуб, свернуд мекунем ва CSS дар тарафи рости экран мекушоем. мана кушода шуд. хуб, нигоҳ кунед, мо кор мекунем бо ҳамин элементҳои форма. аввал як бор кушода мебинем чӣ сохтагӣ ҳастем. хуб, дар ин ҷо нигоҳ кунед, формаҳо истифода бурдагӣ ҳастем. агар ман ҳозир намуди зоҳири ин элементҳоро, яъне ин майдонҳоро иваз кунам, барои шумо камтар нофаҳмо мешавад. чӯ ба нофаҳмо мешавад? шумо дарси ин аз сабабе ки дарси якуми HTML ҳаст, CSS ҳаст, шумо бояд аз нол сар кунед. аз ҳамин сабаб ман ҳама инро удалид мекунам. обичный текст менависам ва аввалин дарса кор бо текстҳо мегузаронем барои фаҳмотар шудани шумо. хуб, нигоҳ кунед, ҳама инро удалид мекунам. ман дохили боди чӣ ки ҳаст удалид. якуми коре ки мо мекунем, файли CSS пайваст мекунем ба файли HTML. худ аз худ файли CSS кор намекунад. агар просто файли CSS созем дар компютер монем, кор намекунад. мо бояд ҳатман файли CSS ба файли HTML
пайваст кунем. Барои хотири пайваст кардани файли CSS ба HTML мо дар дохили тегҳои head менависем. Мисол мекунем. Бо ёрии теги link пайваст мекунем CSS ро ба HTML. Ана link нигоҳ кунед. rel намуди файла мефаҳмонад, яъне ки дар дохили ҳамин link ман кадом намуди файла пайваст карданиам гуфта мепурсад rel. нигоҳ кунед. хуб инҷанда style аст. style sheet яъне файли CSS мефаҳмонад. ҳамин калимаи style sheet гуфтани аст ки файли CSS ба HTML пайваст кун. хуб инҷанда href ҳаст. инҷанда менависем мо CSS, папкаи CSS ворид мешавад. баъд style.css пайваст мекунад. тамом файли CSS мо бо ҳамин бо HTML пайваст шуд. анакнун мо чӣ хел мефаҳмем ки пайваст шудагӣ ҳаст ва дар ҳақиқат кор карда истодааст. дар дохили боди аввал месозем як адад мисол теги p ва дар дохили ин менависем салом ҷаҳон шуд. салом ҷаҳон. анакнун нигоҳ кунед, як браузер обновид кунем. ҳаст салом ҷаҳон ҳаст. мо мехоҳем мисол рангаша иваз кунем. ранги салом ҷаҳона мисол сурх кунем, зард кунем ё ки сафед кунем бо ёрии файли CSS. нигоҳ кунед. мегузарем файли CSS ва дар инҷа менависем p тега, номи тега p хуб ва қавсҳои системавиро мекушоем. мана ду қавси системавиро кушодем. дар дохили қавсҳои системавӣ мо аллакай хосиятша бояд нависем. анакнун барои дилхоҳ амала иҷро кардан CSS ба худ ҳар як хосиятҳои хусусиро дорад, хосиятҳои махсуса дорад. масалан барои иваз кардани ранг color аст. барои калон кардани андозаи ҳарф font size аст. барои иваз кардани шрифт font family ҳаст. мо айни ҳол иваз мекунем рангаша. дар инҷа менависем дар мобайни қавсҳои системавӣ color. мана color дилхоҳ color-ро мегирем. мисол кабуда гирем блу сохранид. хуб обновид. мана чӣ хеле дисодед дар ҳақиқат иваз шуд, яъне рангаш кабуд шуд. анакнун боз бо ёрии хосияти font size калон мекунем ранга. мисол боз калон тексти навиштагӣ моро матни навиштагиро боз калонтар мекунем. хуб нигоҳ кунем. font size мисол мегирем 24 пиксел. сохранид. обновид. чӣ хеле дисоед дар ҳақиқат матни салом ҷаҳон ҳуруфаш калонтар шуд. яъне мо тонистем бо воситаи файли CSS элементҳое ки дар браузер истифода шуда истодаанд тағйир диҳем, яъне намуди зоҳириша тағйир диҳем. дар ҳақиқат мо рангаша дигар кардем ва андозашам дигар кардем, яъне калонтар кардем. анакнун дар ҳоле ки мо як адади дигар теги p дошта бошем, нигоҳ кунем p мисол менависем ки ин сайти аввалини ман мебошад. ҳамин хел. анакнун сохранид мекунем ва мегзарем браузер. ин низ калон аст. нигоҳ кунед. дар ҳақиқат андозашам калон аст ва намуди зоҳириш яъне рангаш низ кабуд аст. анакнун мо чӣ хел кунем ки ранги боло кабуд шавад, ранги поён ҳамун чӣ хеле ки буд истад, андозашам ҳамин хел истад. ё ин ки поёна зард кунем, болора кабуд кунем. хуб барои хотири ин дар ҳар як теге ки ҳаст мо умумӣ гирифтодем. мисол тег p дар дохили файли HTML чанд адад теги p истифода бурдагӣ ҳаст. ҳамин хусусиятҳоро ба ҳавай мебахшад. анакнун барои хотире ки ин хусусиятҳоро бахшем ба яке аз инҳо, мисол дар тексти дар матни салом ҷаҳон мебахшем, дар матни ин сайти аввалини ман мебошад намебахшем, яъне лозим нест. нигоҳ кунед. дар дохили теги p менависем класс ё ки id. класс менависем пас аз класс номи класса. мисол hello world. ҳамхел.
яъне ки ин класси салом ҷаҳон мебошад гуфтаги гап. барои анакнун барои хотире ки фақат ҳамина гирем, ҳамина изменит кунем, дар инҷа менависем. нигоҳ кунед. Hello world. қавсои системавӣ ва нигоҳ кунед. анакнун мо пира гирифтем, бе ягон чи теги пира гирифтем, хел 100% кор кард. агар ҳамина копировать карда ё вирезит карда дар дохили hello world монем, кор намекунад. нигоҳ кунед. HTML ҳатман сахранид кардан дар кор. абнавид ягонташ кор накард. бояд лекин тексти матни салом ҷаҳон иваз мешуд. ин аз он сабаб иваз нашуд ки мо теги hello world гуфтаги тег нест дар HTML. мо бо воситаи класс бояд ёвем теги класси hello world. анакнун барои хотири именно класси hello world гирифтан пеш аз hello world мемонем як адад нуқта. мана нуқта мемонем ва класса мегирад. агар дар пешаш нуқта гузоштагӣ бошад, класс маънои класса дорад ва агар решотка гузоштагӣ бошад, маънои ID-ра дорад. хуб мо нуқтара мемонем класс ҳаст. хуб абнавид чӣ хеле дисоед дар ҳақиқат матни салом ҷаҳон иваз шуд, рамуди зоҳириш иваз шуд ва матни ин сайти аввалини ман мебошад иваз нашуд. чӣ хеле ки пештара буд ҳам хел истод. мо бо воситаи класс ва номи класс дар HTML дар CSS бошад нуқта номи класс метавонем дилхоҳ тегро намуди зоҳириша дигар кунем. хуб анакнун мо файли CSS дар се ҳолат метавонем истифода барем. якумин ҳолаташ дар файли отдельно, мисол чӣ хеле дидед мо дар отдельно файл папка CSS ва файли CSS сохта иваз кардем намуди зоҳирии сайта. анакнун мо ҳамин кодҳоро низ метавонем дар дохили теги ҳайат нависем ё дар дилхоҳшои сайт. барои хотири инҳоро навистан мо менависем. нигоҳ кунед. дар дохили теги ҳайат мисол style шуд. инҳоро копировать карда мисол ё ин ки нигоҳ кунед копировать never. хуб нуқта hello world шуд. қавсои системавӣ ва месозем color blue. хуб font size мисол 24 пиксел. хуб инҳоро ҳамаша комментария мекунем шитоби халал нарасонад. мана инҷа сахранид мекунем. абнавид мана чӣ хеле дисодед бозам кор кард 100%. агар ина комментария кунем кор намекунад. мана ози 1 дақиқа сахранид кардам, инаш сахранид накардиам. хуб абнавид чӣ хеле дисодед кор накард. агар ҳамина комментарияша гирем боз ба мисли пештара 100% кор мекунад. мана яъне ин дуюмин роҳе буд ки мо CSS-а бо воситаи CSS тавонистем намуди зоҳирии сайта иваз кунем. сеюм намудаш дар дохили худи тег мешавад. мисол ҳамин элементҳоро нигоҳ ки мо аввалина комментария кунем кор накунад дар сайт. мана кор накард. сеюм намудаш мо классам гирифта мепартоем. дар инҷа менависем style баробар. нигоҳ кунед. хуб color мешавад blue. хуб пас аз ин менависем font size мисол 24. сахранид мекунем. браузерро обновид мекунем. мана чӣ хеле дидед кор кард, лекин font size кор накард. мебинем ки чӣ кор накард. font size ҳамаш туғри навистагӣ аст. 24 пиксел. мана чӣ хеле дидед кор кард. мо пиксел аз ёдамон бондаст нависем. мана чӣ хеле дисоед 100% кор кард. анакнун бо ёри ID чӣ хел мешавад гирифтан. бо яке аз роҳҳои дигаре ки мо метавонем дилхоҳ элемента дар HTML гирифта дар CSS изменит кунем. хуб инам далид мекунем ва мисол менависем ID. хуб ID мегузорем. мисол first
сайт, яъне якумин сайт. мегузарем ба сохранить мекунем, css мегузарем, дар инҷо менависем решетка first. хуб сайт ҳафсоистем вира мекушем ва менависем color мисол yellow зард. ҳамин хел хуб font size менависем 36 пиксел. сохранить ва обновить. кор накард. мебинем ку чува кор накард. хуб first size сайт инҷа тоғри аст. агар first тера намондемо, дидед номаш нотуғри биёд, агар ба ҳамдигараш мувофиқат накунанд кор намекунанд. обновить. чӣ хелак дисодед 100% кор кард. ин сайти аввалини ман мебошад ва андозаш беҳад калон шуд. мо ҳамин тавр метавонем намуди зоҳирии дилхоҳ сайта иваз кунем. акнун танҳо хусусиятҳое ки дар css истифода мебаранд ин color ва font size намебошанд. бисёр беҳад бисёран хусусиятҳое ки дар css истифода бурда мебарем. албатта дар як дарс ду дарс ё ки як курс ду курсанда шумо ҳама инҳоро аз худ карда наметавонед. инҳоро танҳо дар ҳолати кор кардан, мисол такрор кардан, кор кардан аз худ мекунед. мисол нигоҳ кунед. font size агар ҳамина бумонем, хуб font size ша мисол 24. сохранить, обновить. мисол яке аз хусусиятҳои дигари css мо ин ду матна аз ҳамдигар ҷудо мекунем. мисол дар ҳақиқат ҳозир ҷудо ҳастанд, фосилаи байни ҳаминҳоро зиёдтар мондан дар кор аст. барои хотири ин ҳаст мисол margin top мисол 100 dependence мемонем ё ки pixel шуд. сохранить мекунем ва обновить мекунем. чӣ хелак дисоед, дидед аз болангиш беҳад ҷои калон партов, яъне мобайни ҳар душ фосила партов. ё ин ки мо мехоҳем ин сайти аввалини ман мебошад аз тарафи дасти рости сайт навишта шавад. барои хотир ин ҳаст махсус хусусияти text align. text align нигоҳ кунед, center ҳаст, end ҳаст, left justifity ҳаст, left ҳаст, right ҳаст. дар кадом тарафи экран ки хоҳед мемонед. мисол end монем. агар сохранить, хуб обновить. мана чӣ хелак дисоед, тарафи дасти рост рафт. агар ина center монем, хуб дар мобайл мебиёд. сохранить ва обновить. анакнун нигоҳ кунед, мо css гузаштем, боз каме баъд бошад, мисол баъди 5 дарсад 10 дарси дигар мо мегузарем javascript. аллакай мо бояд ба сохтани сайти худомо шурӯъ кунем. мисол оҳиста оҳиста як сайте созем ки дар оянда бо мисол ба кор бурда тавонем. аз ҳамчун баъди курса тамом кардан як кейс шавад барои мо. мисол ту агар як одам пурсад ки ҳамин курса хонди чӣ ба даст овардӣ, мисол чӣ натиҷа дорид аз курса хондан, просто гуфта намешад ки курс зур буд. мисол ман як галичия ёд гирифтам, шумо телефона мекушоед, компютера мекушоед, нишон медиҳед ки ман дар ин дарс, мисол дар ин курс сайтсозия ёд гирифтам ва дар натиҷа намехе сайтҳоро сохтам. анакнун бояд фикр кард ки дар охири курс шумо бояд чӣ хел курс сомонаро ба даст биёред. мисол агар то қисми дар сервер монда, дар поисковик, мисол дар инҷа поиск дем, номи сайта занем, мисол сайт бирояд истифода бурда шавад. мо то ҳамин дараҷаҳоро мерем. даҷи сайта дар сервер мемонем, дар домени худаш. хуб нигоҳ кунед, анакнун дар умум чӣ хел сайта созем. хуб ба фикри ман як сайти омӯзишӣ месозем. мисол бо воситаи ин сайт ман ҳозир шуморо дарс гузаштодам бо воситаи телеграм. агар ман сайти шахсии худам мешуд, сайти шахсии худам месохтам, ҳамин дарсҳоро мегузаштем мо через телеграм ё через сайти худи ман. нигоҳ кунед, анакнун ман сайта аз ҳамин рӯз эътиборан сохтан сар мекунем то охири ҳамин курса. манам сайти худам тайёр мекунам, шуморам сайти худатона тайёр мегирем. анакнун ман месозам сайти худама
шумо аз рӯи видеоурокҳои ман дида сайти худотонро месозед. Мисол ман дар инҷа агар номи компанияи худам нависам, шуморо номи компанияи худтонро наменависед. Ман дар инҷа мисол маълумотои худам нависам, шумо хоҳед агар маълумотои мана нависед, на хоҳед агар беҳтараш маълумотои худтонро нависед ки баъд пас аз курс як результат хати гап зада тонед. Мисол як результат ягон чи ба даст биёред. хуб нигоҳ кунед. ба фикри ман дар ин боло бояд як меню шавад, дар поён мисол маълумотҳо дар бораи курсҳо шаванд ва пас поёнтар фуроем агар мисол список курсҳо шавад. Манам хеле чиё. Инҷа анда мисол ман менависам логотип ёки номи компанияи худама. нигоҳ кунед, ман мисол мегирем. хуб шуд обновид мана. хуб ҳатман намуди зоҳириша дигар кардан дар кор, ранг губораш кардан дар кор ҳаст. хуб ман ина мисол пера мемонам класс. хуб лого шуд. мегирем класс логоро дар css. хуб нуқта лого. хуб хай колораш маълум. текст стайл дорад ба фикрам. нигоҳ кунед стайл. нигоҳ кунед болд. хай болдаш дар кор нест. фонт сайз монем сайз 26 монем ку пиксел. бинем чӣ хел мешавад. html ҳатман сохранид кардан дар кор аст. сохранид. хуб обновид 26 ба фикри ман беҳтарин аст. хуб колораш аллакай мешавад колор. хуб сурх нев кабуд монем ку тори шуд. нигоҳ кунед аллакай ҳамин логотипе ки мо дар инҷа мондем бо ёрии текст навистем. ба фикри ман аз таҷрибаи худам мегӯм ҳамин чиз нодуруст аст. барое ки мо ин чиза дуруст нависем бояд аввал хедри сайт мавзӯи хедра гузарем. яъне хедер чиз, футер чиз, мани менюҳое ки дар боло мешанд ва логотипе ки дар боло мебиёд, ҳамаи инҳо дар қисми хедер бояд биёнд. анакнун хедер як чие ҳаст ки дар ҳамаи саҳифаҳо мо метавонем истифода барем. хедер як бор месозем ва дар ҳамаи саҳифаҳо истифода мебарем. аз кадом сабаб мехел мекунем ки агар хедер барои ҳар як саҳифа отдел насохта шавад, мисол агар як сомонаи мо як сайт дар умум аз 50 саҳифа иборат бошад, мо барои 50 саҳифа агар хедер созем, як саҳифаро изменит кунем, агар бояд 50 саҳифаро изменит кунем бе ёрии хедер созем. агар мо дар умум як хедер созем, менюро мисол ҳамаша дар дохили хедер гирем, логотипа дар дохили хедер гирем ва агар тағйирот дар оварданӣ бошем, қисми хедер яъне якум саҳифаро изменит мекунем ва 50 саҳифаи дигар автоматически иваз мешавад. чуба ки мо ин маълумотро дар дохили хедер навистем, хедер барои тамоми сайт як хонда мешавад. мо метавонем озерин хел мисол p монда ёки h1 монда лого монда логоро созем. бо теги а гирифта ҳамаи менюҳо моро сохта бем. ҳангоми изменит кардан беҳад азоб мекашем. мисол 50 саҳифаро якта ба якта иваз карда рафтан беҳад кори мушкил аст. дар дарси оянда худо хоҳад қисми хедера мегузарем. ҳаракат мекунем ман хедер ёки хедер футера 1 дарс кунам. агар мисол дарс беҳад калон шавад, хедер 1 дарс ва футер 1 дарс. худо хоҳад дар дарси оянда бо шумо нахсар мефаҳмед ки хедер чист ва футер чист. хуб нигоҳ кунед боз чиро дида мебароем дар мавзӯи css. хуб мо ҳозир сохтем, мисол бо ёрии id гирифтем, бо ёрии класс гирифтем ва бо ёрии худи тег гирифтем. анакнун баъзе хосиятҳое ҳастанд ки умумӣ мебошанд, яъне барои сайт умумӣ ҳастанд. мисол нигоҳ кунед ин хел хосиятҳое ки барои сайт умумӣ ҳастанд. мемонем якта ин звоздочка ба феъл звоздочка 707
background color. Мисол ма мисол мегирам background color хай brown монем сохранить обновить. ма нигоҳ кунед аллакай заминаш дигар шуд. ин ҳамин звёздочкае ки мо дар ин боло мондем умумӣ мегирад, яъне чие ки дар дохили боди ҳаст ҳамун чира мегирад. мо айни ҳол бодиро иваз кардем. агар мо дар инҷа мисол гирем ки margin яъне margin аз чор тараф margin холӣ монем, агар просто margin монем аз чор тараф як ҷои холигӣ мепартод. абзац гӯем, агар топ гӯем аз боло мепартод, left гӯем аз тарафи чап мепартод, bottom гӯем аз поён, right гӯем аз тарафи дасти рост ва ҳама хел хосиятҳош беҳад бисёранд. мо дил хосията метавонем истифода барем. хуб барои мо айни ҳол margin зарур аст. мисол 100 монем пиксел 100 пиксел сохранид ва обновид мекунем. нигоҳ кунед ино бояд мобайнтар биён. обновид диеда мобайнаш омода истояд. аз боло 100 пиксел партофт, аз тарафи дасти чап низ 100 пиксел партофт, аз тарафи дасти рост низ партофтагӣ аст, аз поёнам партофтагӣ аст. аз сабабе ки мо элемент надорем аз тарафи дасти рост ва аз тарафи поён, аз ҳамин сабаб мисол низамет наметавонем бинемаш. агар мо элементҳоро ягон тарафи дасти рост ё поён биёрем, дар ҳақиқат ҷо партофтагӣ аст. мисол нигоҳ кунед, ин сайти аввалини ман ҳаст, аз тарафи дасти рост пайваст мекунем. хуб center neighbor end сохранить ва обновить. мана чӣ хеле дисоед 100 пиксел ҷо партофт, аз поён мемонем. нигоҳ кунем мисол bottom аз поён на партофт text align. хуб аз поён намепартояд, аз поён монда намешад аллакай дар ҳангоми сайт сохтан. мисол нигоҳ кунед center монем, мо агар маълумотҳо бисёр шуда поён раванд, мани курсола мисол бо ёрии мани тугмаи поёновара пахш кардан ё ки чӣ мегӯянд, мани ролики мушкара топ додан, сайт поён фуромда бурафтан мегирад. нигоҳ кунед мисол интернет хай пайваст нест, пайваст мешуд, ман нишон медодам чӣ хел дар ҳақиқат. хуб аз ҳамин сабаб намешавад аз поён мондан. мисол агар мо чӣ қадре поён фурорем, ҳамин саҳифаи мо поён фуромда бурафтан мегирад. хуб яъне шумо фаҳмидед ки мисол бо ин звоздочка хусусиятҳоеро мегирем ки обши ҳастанд, яъне умумӣ ҳастанд. ё ки ҳама хел звоздочка мемонед, ё ки боди. нигоҳ кунед, бо ҷои мо метавонем бодиро нависем, яъне теги бодирам умумӣ аст ку кадом элементе ки мо дар дохили сайт истифода мебарем дар дохили теги боди менависем. хуб сохранид мекунем, мана мебинем обновид. чӣ хеле дисоед дар ҳақиқат кор кард, лекин каме бошад фарқият дорад. ҳамин хел дар дохили теги боди мондем 100 пиксел партофт, дар дохили звёздочкара мондем дар ҳақиқат 100 пиксел партофт, не ки пиксели звёздочка нисбат ба пиксели боди каме ҳам бошад калонтар буд. хуб бародарои азиз, ин буд дарси панҷуми мо дар мавзӯи CSS. анакнун аз ин дарс ба баъд дарсҳои мо мисол бозам шавқовартар шудан мегиранд. мо аз сабабе ки мо дар реални проект коркуниро сар мекунем. дар дарси дига аллакай бояд, дар дарси минбаъда бояд мо як қисми сайта созем. мана қисми болои сайт меню ва дигар чӯ ҳаст ҳаракат мекунем, худо хоҳад месоземаш, аллакай дар реални проект коркуниро сар мекунем. хуб ҳозираш хайр то дарсҳои оянда. ягон савол бошад нависед ҳатман, ман ҷавоб мегардонам.